Бадахшон ҳатман гузарондани семинар дар мобайни мураббиҳо ин ҳатмист. Гӯштини дзюдо ҳамин Бадахшон дар хуни мо даимин. Дзюдо ин ҷасурӣ аст. дар ҳамин самт мо агар кори худро давом диҳем умедворем ва боварӣ дорем ки ҳатман аз ноҳияи мо ҳам чемпиони ҷаҳон мебароянд. ман худро хел ором намеҳисобам. Агар ман чизе омӯхтам дар дигар давлатҳо, ман бояд ӯро ба кӯдакҳо, ба насли ҷавон бутам. Барои тарбия кардани як ҷудокор чӣ қадар заҳматҳо ҳаст, зиёд дакор аст. маркази вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, шаҳри Хорух. Қарор аст инҷо давоми 5 рӯз семинари омӯзишии ҷумҳуриявӣ барои мураббиёни ҷудо доир шавад. дар семинар 30 мураббӣ аз гӯшаву канори вилоят ширкат меварзад. мо гурӯҳи эҷодию техникии телевизиони варзиш барои инъикоси ин ҳамоиш ба Хорух шаҳр омадаем. вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон калонтарин вилоят дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон буда, наздики 230 000 аҳолӣ дорад. алон дар ҳудуди вилоят 403 иншооти варзишӣ, як маҷмӯаи варзишӣ, 68 толори варзишӣ, 293 майдончаи оддии варзишӣ, 11 варзишгоҳ, 3 адад қасри варзишии вастан, инчунин 10 мактаби варзишӣ бо фарогирии 3648 нафар варзишгар фаъолият карда истоданд. варзишгарони вилоят тавонистанд тӯли 31 соли истиқлол зиёда аз 3000 медалро ба хазинаи дастовардҳои соҳаи варзиш ворид намоянд. аз рӯи маълумотҳои дарёфта дар қаламрави вилоят қариб 20 толори варзишӣ ба риштаи ҷудо нигаронида шудааст ва ё дар онҳо ҷудо тамрин дода мешавад, ки аксарашон ба талабот ҷавобгӯ нестанд. 30 мураббӣ ба 1000 варзишгар ҷудо меомӯзонад. сатҳи малакаи ихтисоси мураббиён такмилро талаб мекунад. дар 2 соли охир ягон мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ ё вилоятӣ оид ба ҷудо ташкил карда нашудааст. ҷудо дар Тоҷикистон айни замон дар ҳолати инкишофёбӣ аст. агар системаи ҷудо дар Тоҷикистон дуруст монда шавад, ман боварӣ комил дорам, ки дар солҳои наздик мо бисёр медалҳои ҷаҳонӣ ва медалҳои олимпӣ ба мамлакат мебиёрем, ба давлатамо мебиёрем. ҳар субҳ кор аз машқи пагоҳирӯзӣ оғоз мегардид. чун дастурдиҳандаҳои семинар бар он назаранд, ки барои он ки мураббӣ давоми рӯз худро бардам эҳсос кунаду ба шогирдон чизеро омӯзад, бояд дар хеш онро таҷриба кунад. яъне кӯдакону наврасон ҳам ба таври бояду шояд ҳар саҳарӣ машқи бадан намоянд. мо муҳлати 3 моҳе ки мо кор дар семинарҳо дар Бадахшон гузаронда истаем. Дим семинар ки дар шаҳри Хорух айни замон мегузаронем. Якум семинар дар Дарвоз буд. пеш аз гузарондани семинарҳо мо аввал як таҳлил кардем. ҳамаи таҳлиле ки дар
тамоми районову ҳамаро тамошо кардем, суҳбат кардем, қати ҳамаи мураббиё, қати варзишгаро. баъди ин дар як хулосае омадем ки дар Бадахшон ҳатман гузарондани семинар дар мобайни мураббиё ин ҳатмист. ина мо дидем ки баъди семинари гузарондани дар Дарвоз гузарондем, ҳозир дуюм семинаре ки ҳозир мо дар Хору гузаронда истаем. ҳозир мо ҳамун фаъолияти кориро мо дида истаем ки мураббиё бисёр баъди якум семинар як ҳолати хубе омадан ки уже худшон уже кӯшиш мекунанд, кӯшиш карда истанд ки ҳамун системаи корие ки мо оёро дода истаем оё иҷро карда истанд. барои ҳамин ман бисёр хурсандам ки дар имрӯза мисол дар муҳлати як кӯтоҳ 3 моҳ ҳам нашуда бошам, зиёдаи 22 мураббиёни Бадахшон ҳамун фаъолияти корие ки программае ки мо дода истаем ай рӯи ҳам программа кор карда истодаем. маърузаи умумӣ кардане ки барои дастаҷамиёи яхела барои кӯдакое ки то 12 то 13 сола мо тартиб метиҳем ки ҳама ай рӯи ҳамун системаи корие ки мо метиҳем шуморо ай рӯи ҳамун кор мекунем. дар назди иштирокчиёни семинар вазифа гузошта шуд ки барномаи ягонаи тайёрии варзишгарони наврасро ки ба ташаккул додани шавқу рағбати устувор ба ҷудо равона шуда бошад таҳия кунанд. дар қисми назариявии семинар асосҳои сифатҳои ҷисмонӣ, ба нақша гирифтани марҳилаҳои тайёрӣ ва даврабандии раванди таълимро муфассал таҳлил мекарданд. пеш аз оғози машқҳои толорӣ бошад, иштирокчиёни семинарро тӯҳфа интизор буд. мураббӣ бояд кимонои сафед қатӣ бошад. кимонои сафед қатӣ дар ҷопон соревнованиё мегузаронанд фақат кимонои сафед. барои фарқ кардан як пояси сурх метиҳанд ки мисол ҳарифҳоро фарқ кунанд. барои мо имкон пайдо кардем ки айноми клуби ҳоҷи шариф барои ҳамаи мураббиёи Бадахшон кимонои сафед тӯҳфа кардем ки ҳамун пӯшидани либоси сафед қатӣ тоза қатӣ ҳамун мураббиё ҳам худшона озод ҳис мекунанд. Но эта программа уже давно известная во всем мире, многие работают, поэтому вмещает в себя несколько этапов, да, как бы, что когда спортсмен начинает работать, да, на начальном этапе подготовки в возрасте 7-8 лет, когда только заходит в зал дзюдо, его не начинают форсировать события, не начинают как-то физически нагружать, то есть все разложено по ступенькам. И вот ступенька за ступенькой начинает набирать обороты, чтобы в взрослом возрасте он показал максимальный результат. Поэтому мы сейчас вот начали работать с азов, как бы все тренера, вот для них это было открытие на первом семинаре. Поначалу, возможно, как-то они отнеслись это с негативом, но после того, как они начали работать, разбираться, они заинтересовались, у них загорелись глаза. На этом семинаре, кто прошел предыдущий, уже более адаптированы были, уже начали мыслить в этом направлении, как бы вступили на путь дзюдо, так сказать. барои рушд кардани ҷудо дар Тоҷикистон моро дар коре ки ай хурдсолон сар кунем. вақте ки мо кори ай майда ай хурдсолон сар мекунем, вақте ки мо правилни система дар кӯдако мемонему, мо тренерора меомӯзему, семинаро дар мобайни тренерро мегузаронем, ӯ давра дар ояндаи бачаҳои мо нағз мешавад, ки мо умедвор мешавем ки мо бисёр медалҳои ҷаҳонӣ олимпӣ мебирем. семинари мазкур дар доираи барномаи рушди ҷудо дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз ҷониби клуби ҷудои Ҳоҷи Шариф бо дастгирии Ассотсиатсияи шикорчиёни Тоҷикистон рӯйдаст гирифта шуд. он 5 рӯз идома карда аз дарсҳои назариявӣ ва амалӣ иборат мебошад. дар назария мураббиён аз мушкилиҳои худ мегуфтанду дар амалия онро ислоҳ мекарданд.
من نچندمین 20 سال همین مربی گشتین زدو همین بدخشان کوی شهر خورم میبوشم. 100 کس کودک دارم که همین پیش ما مشق میکن. 7 کس من ماستر سپورت تاجیکستان کردم. 1 کس من ماستر سپورت میجرون کلاس کردم. وزیر وای همین چه گرمانه ده مشق میکند، پولش ده. من رحمت کلام با چه رئیس ولایت و رئیس شهر خوروغ میگویم که مود همین زال نو چکر دستن که گشتین زدو همین بدخشون ده خیلی این چه قدیم این رشد زدو گشتین ملی این چه خون مود ما زدو رو پیش میکنیم که بچه ها همین برای روز میروند. در ناحیه ایوان 4 تا مربی با تمرین دادن گشتین جودو مشغول هستند که اینها در مرکز ناحیه و در جماعت دهات یزگلام و در جماعت دهات تخروی ناحیه کار و فعالیت دارند. جودوچیان در همین دوره بگیریم 8 ماهه سال 2022 از مسابقه های بین المللی و جمهوری قریب 13 مدال به ناحیه وارد کردند که از اینها 3 مدال طلا، 2 تا نقره و باقی مانده برنجی. طول 15 سال شد که با ورزش جودو مشغول هستم و از میشد طول 3 سال شده است که با حیث مربی در ناحیه روشان کار کرده هستم. علاقمندان و چیان زیاد در این ساحه در ناحیه روشان بسیار هستند و جایزه‌داران و گشتینگیران با مهارت هم خیلی زیاد داریم در ناحیه روشان. من خودم زیاده از 20 شاگرد دارم در تالار ورزشی ناحیه روشان مشق میکنن. مشق میتیم شاگردان رو برای که کمتر شرایطشون وزنی نه. در بدخشان با خیلی کوسارای دورای ولایت دوردست کوسارای کمتر شرایطشون وزنی نه، برای نمیتونه که در مسابقه‌های گوناگون بین المللی اشتراک کنند. جودو یکی از ورزش‌های زیباترین به حساب می‌رود که در تاجیکستان علاقه‌مندان زیاد دارد. با رشد دادن جودو میتوان نه تنها ورزشگران کسبی بلکه پیش از همه یک انسانی کامل را تربیت کرد. جودو تربیتگر است، ولی متاسفانه در ولایت جودو فعالیت چندان نظررس ندارد. کمبودی اگر گیریم این کم فعالیت کردن مربیان در سمینار و با طلبات جواب ندادن تالارهای ورزشی. مؤسسه دولتی مکتب مخصوص ورزشی فقط در خود یک تالار گشتین دارد تمام و اون دیگر تالارهایی که ما در آنها مشق میگذرانیم و یا خصوصی میباشند و برای تجارت آنها مبلغ ما نمیرسد و وزیر ما وعده کرده اند که 2 تالار دیگر با بالانس مکتب مخصوص ورزشی گشتین‌های ولایت میتیند. در ناحیه درواز 2 تالار جودو وجود دارد که در آنها 3 مربی به 125 نفر جودو تمرین می‌دهد. در شهر خوروغ که 34,000 اهالی دارد تنها 200 نفر به جودو جلب شده است. در ناحیه مرغاب تالار جودو نیست. در ناحیه اشکاشین باشد مربی جودو نمی‌رسد. گیریم که فقط از نمود گشتین جودو نه، مربی متخصص این ساحه کمتر است. متخصصان گشتین ملی و گشتین سامبو بسندن. این مشکلات رو به فکر من که سالهای اخیر کلوب ورزشی وستن، مؤسسه دولتی مکتب ورزشی راه حل این مشکلات رو یافته ایستاده است. متخصصان جوان با این کار برای کار دعوت شده ایستادند. خلاصه که
барои такмили ихтисоси мураббиён семинарҳо гузаронда шуда истодааст. дар тӯли 1 моҳи охир клуби ҳоҷи шариф мутахассисони варзиши худро ба ноҳияи Дарвоз ва умуман ки ба қаламрави вилояти Бадахшон сафарбар намудааст бо роҳбарии Эргаш Маҳмадбеков ва Давид Габаидзе ва коршинос Эркин Латипов. хулоса ки кор хуб ба роҳ монда шудааст. мо ҳам кӯшиш карда истодаем ки ҳамчун собиқ варзишгар барои кӯдако ҳамин фикри асосии мо кӯдакоро бояд як хел тарбия кунем ки на ин ки мо чизе гузаштагони мо гирифта ба онҳо диҳем, балки чизе нав пайдо шудагиро бояд ба онҳо омӯзем ки оё дуруст ва ба як роҳи рост хеста парчами ҷумҳуриро дар арсаи байналмилалӣ бардоранд. мақсади роҳандозии семинари мазкур нест рушди ҷудо дар ин гӯшаи дурдасти мамлакат ба ҳисоб меравад. албатта барои ба ҳадаф расидан корро аз кӯдакон оғоз бояд кард. нахуст кӯдакон бояд дуруст тамрин дода шаванд то онҳо раванди рушдро гузаранду ба қуллаҳои баланд бирасанд ва боз барои дигарон низ намунаи ибрат гарданд. Но здесь опять же у нас была задача не только собраться, потренироваться, а у нас проходили теоретические занятия, то есть мы разбирали вообще, как устроена эта система, в чем она заключается, какие аспекты вмещает. То есть мы проводили теоретическое занятие, после этого мы шли в зал и там уже на практике рассматривали там какие-то упражнения, да, которые формируют сложную координацию. Также рассматривали техники, положение неваза, положение тачеваза, детально разбирали их. Как бы тут нету никаких секретов, просто смысл в том, что нужно детализировать весь процесс и как бы кусочек за кусочком начать их собирать. мо тӯли 4 рӯз мешавад ки дар ин семинари шаҳри Хору иштирок кардем ва аз ин устодон хеле чизҳои хубу усулҳои наверо омӯхтаистем ки метавонем дар оянда шогирдони худро тарбия кунем. ҳамакнун пас аз 3 рӯзи семинар натиҷа дар амал санҷида шуд. яъне тамринҳо бо иштироки ҷудойчиёни наврас гузаронида шуданд. барои ин кӯдакон ҳама чиз нав менамуд. машқҳо аз ҳаррӯза дида фарқ мекарданд. элементҳо, амалҳо, партофт, ҳаракатҳо куллан дигар буданд. дар чашми онҳо ҳавас, шавқу шӯри ҷудо дида мешуд. машқ хушрӯ гузашт. ҳамин машқ банда бисёр махум омад. ман ҳозир дар машқ дар партер ёд гирифтам. баъд аз ин бисёр машқҳоро мо кардем. дар ин машқҳо ба ман хеле маъқул омаданд ва ман дар оянда боз мехоҳам чемпиони ҷаҳон шавам. вақте ки таҳкурсӣ бақувват ҳастай ва ин кӯдак ояндаш нағз мешавад. агар ки мо таҳкурсии кӯдака ҳамин хеле ки усулое ки мисол имрӯза ҳастай ҷудо ҳамаи ягон намуди варзиш қатъи якхела нест. ҳамаи мо мисол гӯштини самбо дорем, мо гӯштини миллӣ дорем. кӯдаке ки ҷудо машқ мекунад вай бояд ҳамун ҷудои хича машқ кунад. гӯштини миллӣ бояд ҷудо бошад, гӯштини самбо ҷудо бошад. мо бисёр фахр мекунем ки мо гӯштини миллӣ дорем. мо доим мисол ба ин доим фахр мекунем ки мо дар сатҳи байналмиллӣ гӯштини тоҷикиро баровардагием. не ки бисёр усулҳое ҳастанд ки гӯштини тоҷикӣ ва гӯштини миллӣ туғрӣ намегиранд. барои кӯдаконро
тамрин додан аввал мо мураббиё қади кор карда истаем ки мураббиёро мо тарбия карда истаем фаҳмонда истаем ки мураббиё тарзи асосан гӯштина фаҳману кӯдакҳоро тамрини туғри тиянд. Шумо як чиза тасаввур кунед ки гӯштине ки имрӯза гӯштини дзюдо мобайни кӯдакони то 13 соларо метиҳанд ӯ гӯштин кӯдака имконият медиҳад ки ай ҳамаи латхӯрие ки мисол ҳастай дар мобайни гӯштини самбо гӯштини тоҷикие ки кӯдакҳо мисол баъзе усулҳое ҳастанд ки вай усулҳои номумкин ҳастанд то 13 сола дар гӯштини дзюдо ин усулҳо нестанд. Барои ҳамин кӯдак метавонад ки ай ҳамаи ин латхӯрӣ меёбад. Усулҳо бурмадан дакора ино усулҳои дурӯғанд. Ино усулҳое ҳастанд ки бачаҳоро азоб дода шикастагианд. мо бисёр вақтҳо истифода мебаранд аммо дар ҳини тамринда усулҳоро истифода баъди усулҳо баъди тренировка аҷманиш мегӯям мушакҳоро бахон оё барои кӯдак ягон фоидаовар нестанд ва ё мушакҳои кӯдакҳоро маҳкам мекунанд ва ё техникаро тафо медозанд мустаҳкам мешава организм баъд одам узвҳош баъд озод бошанд чтобы кор кардан тунанд ё ки ба таври дигар турник мезананд бисёр кӯдакҳо мегӯянд 100 та турник бизан ё ки аҷман ё ки буруз бизан вай фоида дорад оно фоида надорад барои кӯдак барои ки вай мушакҳош ҳамаш маҳкам мешава баъд барои кӯдак ҳама беҳтараш хондан илм дар кора ки ӯ философия вай ақл кор кунад барои приём кор кардан барои техникаро омӯхтан барои рафтан чӣ хел ҳаракат кунед дар вақти тамринда. Здесь было какое-то ложное понимание дзюдо. Я не знаю, откуда оно взялось. Видимо, несколько стилей там единоборств смешались, и как бы получился такой симбиоз. Но это было видно, когда мы проводили первый семинар, потому что я давал им информацию, да, для них она была новая. Но я не давал ту информацию, которая какая-то сложная, там, долго лет разрабатывалась, я давал просто азы. То есть если здесь не знают азы, соответственно, есть какая-то проблема, есть другое понимание. алишер мирзоев аз синни 5-солагӣ назди амакаш пулод мирзоев машқ мекунад. тӯли 10 соле ки тамрин менамояд тавонистааст чемпиони тоҷикистон гардад. хоҳиши ба мусобиқаҳои байналмилалӣ рафтанро дорад ва умед мебандад ки пас аз тамрин бо сенсей давид метавонад ба ин орзуи худ бирасад. 10 сол аст ки ман дар гӯштини ҷудо машқ мекунам. мураббии ман мирзоев пулод мебошад. ман дар мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ бисёр иштирок кардам. 1 сол пеш ман дар шаҳри душанбе дар чемпионати ҷумҳурӣ ман ҷои аввал гирифтам. мехостем мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ равем, баъд аз он ба мусобиқаҳои байналмилалӣ равем. ба ҳамин тартиб 5 рӯз бо шиносоию дӯстӣ, тамрин, суҳбатҳои гарму самимӣ ва як ҷаҳон маънӣ пушти сар шуд. мураббиён дар фарҷом барои ибрози миннатдорӣ ба дастурдиҳандаҳои худ тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим намуданду онҳоро боз ба зодгоҳи хеш даъват карданд. бисёр чизоро ёд гирифтем. гирем ки навовариҳо, навигариҳое ки дар ҷудо буд, устодон барои мо омӯхтанд, методҳои замонавии омӯзондастанд. то иштирок дар ҳамин семинар мо дар як сатҳи кӯҳна бигирем, ба истилоҳ сатҳи кӯҳна қарор доштем ки он нав ҳамун вай тамринҳои мо ӯ хел самараи хуб ба бор намеоварданд ки масалан мо дар арсаи байналмилалию арсаи ҷаҳонӣ варзишгарои ҳудуди ноҳия рафта тамрин кунанд. дар ҳамин 3 рӯзе ки мо дар ҳамин ҷа ҳузур дорем, бисёр як усулҳои хуб аз мураббиёни ҳамин соҳа мо аз худ кардем. бисёр як методҳои хуб барои тамрин додани варзишгарон мо аз худ кардем ва умедворем ки мо агар дар ҳамин самте ки ҳамин мураббиёни таҷрибадор
ба мо ҳамин тамринҳоро омӯхтанд. Дар ҳамин самт мо агар кори худро давом диҳем, умедворем ва боварӣ дорем ки ҳатман аз ноҳияи мо ҳам варзишгарон мебароянд чемпиони ҷаҳон ва чемпиони бозиҳои олимпӣ. ман худро хел ором намеҳисобам. агар ман чизе омӯхтам дар дигар давлатҳо, ман бояд ӯро ба кӯдакҳо, ба насли ҷавон битам. агар ин нашавад, мо пеш намеравем. мо бояд як сарҷам бошем. Бо ин сарҷамӣ мо бояд пеш меравем. Если сравнить предыдущий семинар и этот, уже люди более позитивно настроены. Соответственно, мне тоже хочется работать, мне интересно. Я вижу, когда глаза горят у людей. Особенно, когда это взрослый человек, и он как бы на мгновение превращается в ребенка. Ему интересно играть вот с этой информацией, которую я дал. Поэтому у меня только позитив. Я очень рад, что они начали работать, они хотят работать. Поэтому просто нужно некоторое время, чтобы это движение набрало обороты. Мы сделали запуск автомобиля, или мы посадили семечко. Остается только время ждать, когда оно вырастет. кӯҳҳои сарбафалаки Бадахшон вирди забони тамоми дунё аст. инҷо ҳазорон чеҳраҳое нуҳуфтанд, ки онҳоро танҳо бояд дарёфту дастгирӣ кард ва муаррифӣ намуд. бо умеди рушди ҷудо дар Бадахшон ва дарёфти чеҳраҳои арзанда барномаи худро ҳусни анҷом мебахшем. то дидорҳои оянда, саломату сарбаланд бошед. субҳ бахайр ба тамоми дзюдочиёни ҷумҳурии Тоҷикистон. Будем работать дальше.